нахӯдак. буд набуд дар як замоне, дар як маконе як пирамарди дилсофу як пирзани дилҷӯ. Дарду ки ҳарду азоби бефарзандӣ мекашиданд. пирзан ҳар рӯз аз ғами бефарзандӣ оҳ мегуфту мисли абри навбаҳор зор зор гирья мекард. пирамард ғам хӯрда мегуфт ки мо назди худо чӣ гуноҳе кардаем, ки ба мо фарзанде надод. агар фарзанде медоштем, мисли дигарон тӯй мекардем, ба мардум ошу нон медодем, аз танаи ҳаққу ҳамсояҳою ёру ошноҳо халос мешудем. як рӯз ба таги дарвозаи онҳо ҳақ дӯст садақа радди бало гуфта гадое омад. пирзан ноне гирифта пеши дарвоза омаду ба гадо нигоҳ кард, ки вай ба гадоҳои ҳарвақта монанд набуд. як мӯҳсафеди қад баланди нуронӣ, иришаш сабсафед, асояш тилло бар ин ҷило медод. дили пирзан якбора гарм шуда аз ҳаяҷон гум зад. вай бо умед ба мӯҳсафеди нуронӣ гуфт: шумо одами ҷаҳонгаштаю кордида менамоед. мо фарзанд надорем, пеши мардум сархаму мустарем, хонаи равшан ба назарамон торик, ҳавлии обод нообод менамояд. дар ҳаққи мо дуо кунед, парвардигори оламро раҳмаш биёяду ба мо фарзанде ато кунад. мӯҳсафед аз хурҷинаш як дона себ бароварда ба пирзан доду гуфт: ҳамин себро ду пора кунеду як порашро худатон хӯред, пораи дигарашро ба шавҳаратон диҳед. худо хоҳад соҳиби писар мешавед. пирзан хурсанд шуда ба хона даромаду себро ду ҳисса карда як пораашро хӯрд. чунон ба маза буд, ки дар умраш чунин себи хуштаъм нахӯрда буд. худдорӣ карда натавонист ва пораи дигарро ҳам хӯрду аз шарм ба пирамард чизе нагуфт. 9 моҳу 9 рӯзу 9 соат гузашту пирзан писараке таваллуд кард. аҷабу хурдакак мисли нахӯд. ҳарду ҳайрон шуданд. пирамард оҳи сард кашида гуфт: мо як умр фарзандгадо будем. худо оҳамонро шуниду раҳмаш омад, фарзанд дод. лекин чаро ин қадар майда мардум ҳамин ҳам бача шуд гуфта ба ҳоли мо намехандида бошанд. ба ҳамин майдача бояд шукр кунем, гуфт пирзан. рӯи фарзандро надида мурда мерафтем, чӣ кор мекардем? онҳо маслиҳат карданд номи писарашонро нахӯтак монданду орзу карданд, ки тезтар калон шавад, дастёраки ҳушёру чаққон шавад. нахӯтак таби дили падару модар як бачаи зираку ҳушёру чаққон шуд. пирамарди дилсофу пирзани дилҷӯ хурсанд шуданд. пирзан аз чашма об оварданӣ шавад. нахӯтак давида омада: модарҷон, шумо овора нашавед, ман барои об меравам, гуфта кӯзаро аз дасташ мегирифт. падар ҳезум шикастанӣ шавад: падарҷон, шумо дам гиред, ман ҳезумро мешиканам, гуфта табарро аз дасташ мегирифту дар як дам дусе шоху кундаро майда мекард. модараш ҳавлӣ рӯфтанӣ шавад. тозон омада мегуфт: модарҷон, ҷӯрӯбро ба ман диҳед. ҷӯрӯбро мегирифту як ҳавлии калонро об зада рӯфта тоза мекард. одамон медиданд, ки пирамард дигар ба бозор ҳам намераванд. писарчааш хурҷин дар киф тозон ба бозор рафта харид карда меомад. ҳамсояҳо ҳайрон шуда худаш ин қадар майдаю кори 3-4 одами калонро мекунад, мегуфтанд. як рӯз пирамард ба саҳро рафту пирзан хӯрок пухта бурданӣ шуд. модарҷон, ман мебарам, гуфта нахӯтак ва табақро бардошта болои сар гузошту суруд хонда назди падараш равон шуд. мардум ҳайрон шуда бар чор тараф нигоҳ карда мегуфтанд: ин чӣ хел одам, ки овозашро мешунавему худашро намебинем. вақте нахӯдакро диданд, боз бештар ҳайрон шуданд, ки як бачаи хурдакак як табақи калонро болои сар бардошта озодона роҳ меравад. нахӯдак ба саҳро омад, табақро дар сари кишзор гузошту ба гандумзор даромада аз дасти падар досро гирифта гуфт: падарҷон, шумо хӯрок хӯрда дам гиред, ман дарав мекунам. дос аз нахӯдак 2 баробар калон буду дили падар ба писараш сӯхт. писарам, ту монда шудӣ, каме дам бигир, хӯрокро хӯрам, худам дарав мекунам. не падарҷон, ман монда нашудам, бо хушҳолӣ гуфт нахӯдак ва досро гирифта дар як замон гандумзорро даравида дарза басту болӯи ҳам ғарам кард. падар хурсанд шуда гуфт: акнун ту нахӯҷони падар ба хона рав, ман гандумро кӯфта боду ғалбер карда ба хона меорам. нахӯтак суруд хонда ва бозӣ карда ба хона мерафт, ки дар роҳ овози гурги гурусна шунид. гург
ана худо дод акнун ишкамам сер мешавад гӯён сари роҳи нахӯтакро гирифт. эй ман туро одами калон гӯям ту нахӯтак бари майдаяк ку, ту хурдакак бошӣ ҳам ман туро мехӯрам, чунки ишкамам аз гуруснагӣ нағора навохта истодааст. агар маро бихӯрӣ пушаймон мешавӣ. далерона гуфт нахӯтак, беҳуда овора нашав, ба ҷои дигар рафта ишкаматро сер кун. гург ба гапи нахӯтак гӯш накарда ӯро дар як лаҳза як луқма карда фурӯ бурду зиёдтар гурусна монд. рафт рамаеро дид, оҳиста рӯи алаф хазида барачаеро доштанӣ шуд ки нахӯтак аз даруни шикамаш дод гуфт: чӯпон, ҳой чӯпон, ҳушёр бош, гург гӯсфандатро мехӯрад. чӯпон сагҳояшро киш гуфта ба сари гург давид. гурги гурусна гурехта ба зур халос шуду боз дашту дараро кофта як рамаи дигареро дид. боз аз даруни вай нахӯтак садо баровард: эй чӯпонҳо, ҳушёр бошед ки гурги гурусна гӯсфандҳоятонро мехӯрад. чӯпонҳо чӯбдасташонро бардошта ҳайҳойкунон гурги гуруснаро ронданд. гург тамоман беҳол, аз нахӯтак безор, аз кардааш пушаймону ба ҳоли зораш ҳайрон шуда ба лаби як чоҳ рафт. аз ин тарафи чоҳ ба он тарафи чоҳ парида худашро афшонда буд ки нахӯтак аз қафояш ба чоҳ афтид. гург ҷонам халос шуд гуфту гурехта рафт. нахӯтак ҳарчанд зур зад аз чоҳ баромадан натавонист. ба умеде ки ягон кас овозашро шунаваду ба сари чоҳ биёяд, бо садои баланд суруд хондан гирифт. аз наздикии чоҳ рамаи гӯсфандон мегузаштанд. садои нахӯтак ба гӯши чӯпонҳо расид. ин овозе аз даруни гург баромадаки бар ин ку, ин гурги гуруснаи лаънатӣ дар ҳамин ҷойҳо пинҳон нашуда бошад, гуфта онҳо ба ҷустуҷӯ даромаданд. чӯпонҳо овозро мешуниданд, аммо дар гирду атроф на гургро медиданду на соҳиби овозро. ба лаби чоҳ биёед, ба даруни чоҳ нигаред, гуфта нахӯтак чӯпонҳоро ба ёрӣ даъват кард. зери чоҳ торик буд, ба чашми чӯпонҳо чизе наменамуд. нӯги чӯбро дароз кунед, гуфт нахӯтак аз зери чоҳ. чӯпонҳо нӯги чӯбдасташонро дароз карданд. нахӯтак сиҳат саломат аз чоҳ берун омад. ҳамоне ки аз даруни гург садо дод: ту набудӣ? ҳайрон ба писаре ки хурдакак нигариста пурсиданд чӯпонҳо. ҳа ман будам, далерона гуфт нахӯтак. ту гӯсфандҳои моро наҷот додӣ, ташаккур. чӯпонҳо ба ивази некӣ ба нахӯтак як хурмача қаймоқ доданд. нахӯтак хурмачаро болои сар монду гӯё ҳеҷ воқеъе рух надода бошад, зуруд хонда ба хона омад. падараш кайҳо боз аз саҳро баргашта буд. пирамарду пирзан писарамон гум шуд, ӯро гург хӯрд ё шаҳол хӯрд, акнун мо чӣ кор мекунем гӯён гирья мекарданду оби дида мерехтанд. нохост суруди нахӯтак ба гӯшашон расид. хурсандона аз хона баромада нахӯтакро сиҳату саломат диданд. хурсандиашон ҳадду канор надошт. нахӯтакро мебӯсиданду мебӯсиданд. мардум чандеги оши пирамарду пирзанро хӯрда дар ҳаққи нахӯтак дуои нек мекарданд. акнун пирамарду пирзан ба муроду мақсадашон расида ба худованд шукр мегуфтанд. хонандагони азиз, афсона як жанри аҷиби адабист ки зеҳну андешаро инкишоф медиҳад, хаёлоти инсонро рангин мекунад, забони модарӣ меомӯзад, донишу биниши одамро ривоҷ медиҳад, дар ниҳоди шумо беҳтарин хислатҳои инсониро мепарварад. шояд шумо ин афсонаро пештар шунидаед, аммо шунидан кай бувад монанди хондан. шумо китоби афсонаҳоро дарёфт намуда хонед. афсона бо як бору ду бору се бор гуфтану шунидану хондан ба охир намерасад. афсонаи хуб мисли шери нағз такрор ба такрор хондаву гуфтаву шунида мешавад. ҳар бор ба кас лаззату ҳаловати дигаре мебахшад. агар китоби афсонаҳо дошта бошед, ин хуб аст. китобро варрақ гардонида расмҳояшро тамошо бикунед, расмҳоро шаҳру эзоҳ бидиҳед, маънии калимаҳои бароятон навро аз падару модар ва бародар ё хоҳаратон пурсед. орзуманди муваффақияти шумоем. акнун барои мустаҳкамии афсонаи хондаатон чанд савол. саволҳо аз афсонаи нахӯтак. саволи якум: пирамарду пирзан аз чӣ ранҷ мекашиданд? саволи дуюм: ба хонаи онҳо кӣ меояд ва ба пирзан чӣ медиҳад? саволи сеюм: пирзан ва пирамард баъди чанд вақт соҳиби фарзанд мешаванд?
саволи чорум: онҳо ба писарашон чӣ ном мегузоранд? саволи панҷум: нахӯдак чӣ корҳоро мекард? саволи шашум: писарак ба гург чӣ мегӯяд ва гург чӣ ҷавоб медиҳад? саволи ҳафтум: оё чӯпонон садои нахӯтакро аз даруни гург мешунаванд? саволи ҳаштум: нахӯтакро аз даруни чоҳ кӣ мебарорад? саволи нӯҳум: оё нахӯтак ба хонаашон ба назди падару модари пираш бармегардад?